мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасманд намудани хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёну унвонҷони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, олимон ва муҳаққиқони ҷавони муассисаҳои илмиву тадқиқотии ҳудуди шаҳри Душанбе озмунро барои дарёфти стипендияи раиси шаҳри Душанбе эълон менамояд. Давталабони стипендия ки бо нишондиҳандаҳои зерин мутобиқат менамоянд, дар озмун ҳуқуқи иштирок карданро доранд. давталабоне ки хоҳиши ширкат дар озмуни стипендияро доранд, ҳуҷҷатҳои зеринро то 17 марти соли 2023 соати 17 ба сохторҳои маҳаллии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, бахшҳои кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияҳои Исмоили Сомонӣ, Шоҳмансур, Фирдавсӣ ва Сино бояд пешниҳод намоянд. шакли супоридани санҷиш дар доираи барномаи таълимӣ гузаронида мешавад. ҳуҷҷатҳо ва рӯйхати давталабон бо тасдиқ ва мактуби расмии муассисаи пешниҳодкунанда қабул карда мешавад.